Ассалому алайкум, домлаи ширин сухан. Яке аз мухлисони ашадии шумо. Ду шахс қаҳриянд. Яке аз онҳо дар масҷид пеш дарояд, намози дигараш дуруст мешавад. Хоҳиш мекунам ки пурратар бифаҳмонед. Ду одам қаҳрӣ ҳаст. Яке пеш аз якеш дохили масҷид шавад, оё намозиш ки аз шахси дигариш ки аз паси ӯ медрояд, намози ӯ қабул мешавад? Намози ҳардуш фосида. Барои чӣ? Расули акрам мегӯяд: ман кана лаҳу кинун фалайса лаҳу динун. Касе ки дар дин дар дилаш заррае кин надорад бар як бародари муъминаш, ӯ инсон дин надорад, имон надорад. Шумо чаро қаҳрӣ мекунед? Барои фарзандат, барои занат, барои моли дунё қаҳрӣ кардӣ. Пайғамбари ту бар ту супориш медад ки аз 3 рӯз зиёд қаҳрӣ накун. Агар аз 3 рӯз зиёд ту ба як бародари муъмин қаҳрӣ кардӣ, касаф ки даммиҳӣ, мисле ки хуни ӯро ту резондагӣ ҳастӣ. Қаҳрӣ накунед ҳеҷ гоҳ, зеро дар намози шумо, дар рӯзаи шумо, дар ҳама ибодатҳои шумо нуқс пайдо мешавад. Ин бародари туст, инам худоро мепарастад, пайғамбари худоро умматаш аст. Чӣ гуна ту бо ӯ қаҳрӣ мекунӣ? Майлаш беғазаб намешавад. Ғазаб кардин, қаҳрӣ кардин, тез бо якдигар қатъи ошно шин, боз дар пайи хизмати якдигар шин, на ин ки солҳо ба якдигар қаҳрӣ бисин. Касе қаҳрӣ аст, чи аст? Ҳатто шаби қадра бин, як рӯза шаби қадра ибодаташ 84 сола савоб дорад. Ҳамин шаби қадр дар маҳрум аст он шахсе ки қаҳрӣ ҳастанд. Аз савоби ҳамин шаби қадр ҳамон одамое ки қаҳрӣ ҳастанд маҳрум ҳастанд, аз савоби ин бонасиб намешаванд. Ассалому алайкум, домлаи ширин сухан. Аз шумо хоҳиш мекунам ки саволамро ба пуррагӣ ҷавоб диҳед. Дар тӯйҳо ва дар наврӯзиҳо гулбазм мегӯянд. Ҳоло ин дуруст аст ё на? Гапҳои бешарм мегӯянд. Духтарҳо ва писарҳо бошанд бо диққат гӯш мекунанд. Модоме ки худ ҷавоби ҳамин савола гуфтай, гулбазмҳое ки мешавад байни хоҳари мову шумову байни бигем мардҳои бегона аз куҷо саҳӣ мешавад? Аз куҷо дуруст аст? Куҷо дуруст аст? Ва ин гӯшҳое ки мову шумо ба шунидани ин гулбазмҳо ҳаволаш мекунем, фаромӯш накунем ки худои шумо мегӯяд: инна самъа валбасара валфуад куллу улайка кана анҳу масъул. Чашмҳои шумо, гӯшҳои шумо, тамоми аъзои шумо дар рӯзи қиёмат дар болои шумо масъулияте доранд. Барои ҳар як аъзоеро ки дар роҳи хато ту сарф кардӣ, барои инҳо дар назди худо ҷавобгӯ ҳастӣ. Ҳеҷ гоҳ ҷоиз нест ва ҳеҷ гоҳ дар ин маъракаҳо иштирок накунед, зеро ки албатта шумо мисли ҳамон шахсҳое мешавед ки дар ҳамон маърака иштирок мекунанд ва гунаҳкор мешаванд. Домлаи ширин сухан, ассалому алайкум. Худо шуморо сиҳат саломат нигаҳ дорад. Шумо фахри кӯлоби мо ҳастед. Мо низ бандаи оҷиз ва дӯстдори шариати ислом ҳастем. Ду савол дорам. Кадом гуна сагҳоро куштан дар ислом ҷоиз аст ва дар киҳо доштани саг ҷоиз аст? Дуюм савол: ислом чӣ маъне дорад? Чӣ гуна сагҳоро куштан дар ислом ҷоиз аст ва барои кадом инсонҳо саг дар хона нигаҳ доштан ҷоиз аст? Пайғамбари мо ва шумо ҳадисҳои муборака нависондум, мегӯяд: ла тадхулу лмалаикату байтан фиҳи калбан ва сура. Ин Абу Ҳурайра Аби Талҳа ривоят мекунад. Ҳазрат мегӯяд пайғамбари худо гуфт ки малоикаҳои раҳмат дар хонае ки саг ҳаст ва дар хонае ки сурат аст дохил намешаванд. Шумо эй мардуми мусалмон аз хонадонтон суратҳои бемаъниро дур кунед. Хонадони ҳамаи мо ва шумо ба суратҳо табдил ёфтааст, хонаи ҷину шайтон шудааст. Суратҳоро аз хонаҳотон дур кунед, суратпарастам нашин. Ва сагҳо ҳам дар хона буданаш чӣ ҳаст? سبب این است که ملائکه های رحمت در خانه ما و شما داخل نمی شود. برای کیها جایز است؟ رسول اکرم میگه شخصی که اگر رمه داشته باشد، شخصی که اگر زمین داشته باشد، برای پاسبانی زمین، برای پاسبانی رمه و اگر حولی کلان در خانه داشته باشد، برای او انسان هم سگ داشتن گناه نیست. یعنی حولی هایی که ما و شما داریم در اینها سگ نگاه داشتن جایز است، مگر سگ در داخل خانه راه دادن در کار نیست. خانه ای که ما و شما میشینیم در او طعام میخوریم، در اونجا جای مثال خواب ما و شماست، در همان داخل خانه جایگیر کردن سگ جایز نیست، در حولی باکی ندارد. خب اسلام چی معنا دارد؟ اسلام معناش همین است که در همه امرهای قرآن و سنتهای پیغمبر تسلیم شدن، این اسلام است. اسلام معناش این است که به هیچ کس ضرر نرسان و از هیچ کس ضرر نبین. این اسلام ما و شما چنان دینی هست که در داخلش همه رحم و انصاف جایگیر است. این بهترین دین در روی دنیاست و بهترین دین از جهت آن است که ما و شما در آخرت از حساب همین دین اسلام در نزد خدا چکار میکنیم؟ نجات میابیم. زیرا خدا خود میگد این دین عند الله الاسلام، و درستی این که دین در نزد من اسلام است. همین اسلام ببین که امروز اگر چنده که دشمنای اسلام دین ما را به دین تروریستی و دیگر حواله میکنن، آن کسانی که این سخن نسبت دین ما میگن خود اونها تروریست هستند. چی جای تروریستی دارد دین اسلام؟ در وقتی که امین بایزید بسطامی را من به شما یک قصه شه بگم. از بسطام حضرت در میانش یک تخم را بست میگد برای در راه خوردن. اسلام آداب شبین، رحم شبین. آمد به شهر حمدان رسید، بین چند صد کیلومتر طی کرد. وقتی که در یک حمدان نشست، خواست که همون تخمی که همراه خود آوردگی بود برای استعمال استفاده کند. نگاه کرد که پر مورچه هست. حضرت میگه هم تا پیچوند، گفت این مورچه ها مورچه های همون شهر باستان هستند. شهر بسطام، همین مورچه ها از شهر بسطام آمدگی هستند. این من اگر در شهر حمدان حاضر اگر اینها را من کشاده کنم، اینها همه سرگردان میشوند، اینها را باید شهر خودشان بردن در کار. حضرت پس گشتن، بسطام آمدن، همون مورچه ها را در شهر خودشان کشادن. ببین این رحم به انصاف به اسلام، ببین چگونه دین است. دین ما و شما دین نصیحت است، دیگر هیچ چیز ندارد. سلام علیکم داملای عزیز. سنی مذهب از شیعه مذهب چی فرق دارد؟ سنی مذهب نیو مذهب، مذهب ما و شما که اهل سنت و الجماعه هست از شیعه مذهب به چی فرق میکند؟ هر کسی که جانب قبله نماز میخواند، خدا یکه و یگانه را میشناسد، پیغمبر او را برحق میداند، همه اونا برادرای ما و شماست. هر جا که یک آدم خداگو باشد، اون برادر ما و شماست. از شیعه مذهب ها در دشمنی کردن دشمنی خدا کم است، با آنها دشمنی کنیم. میلش اگرچنده که تفاوت دارن، فرقیت دارن نسبت صحابه پیغمبر، ممکن تحقیرهای دارن، لیکن برای ما و شما جدا کردن امروز اهل سنت از شیعه هیچ لازم هم نیست و در داخل این موضوع ما و شما هم کارم نکنیم. همین قدر بدانیم که اونا هم برادر ما و شماست، اونا هم غمخوار اسلام هستند، اونا هم چیکار میکنن؟ در راه اسلام خدمت کرده ایستادند. اکثر امروز تجارت ما و شما از حساب همون مردم شیعه مذهب است. السلام علیکم داملای محترم، به این سوال ها جواب گردانید. بالای سر مرد در وقت جان کندن زنی که یاسین را تواند خواندن، مرد نباشد میتوان تلقین کند؟ Метавонад албатта. Яъне марде ки дар ҳолати назъи ҷон аст, ҳеҷ касе нест ки Ёсин болои ӯ бихонад. Пайғамбари Худоро ҳадиси муборакш аст ки шумо дар ҳолате ки назъи ҷон мешавад яке аз бародари шумо, шумо Ёсин бихонед. Агар набошад марде, метавонем ки зане ки агар Ёсин наметавонад, биёяд талқини ҳамон мурда кунад, боке надорад, ҳеҷ ҷои гуноҳш нест. Дуюм савол: зан метавонад мурғро ё ҳайвони калонеро забҳ кунад? Ба тариқи авло метавонад. Зан, барои зан куштани мол гуноҳ нест. Ҳамаи занҳо метавонанд кадом намуди ҳайвоне набошад забҳ кунанд. Фақат барои забҳ чӣ лозим аст? Корди тез бошад ва бисмиллоҳ, Аллоҳу акбар. Бас аз хо мард аст, хо зан аст, метавонад кадом ҳайвоне набошад албатта забҳ кунад. Зан шуд гунаҳгор мешавад. Салому алайкум домло. Хоҳиш илтимос дорам дар бораи ҷодугарҳо гап занед, то мардум муллоро аз ҷодугар фарқ кунанд, ки ин ҷодугарҳо дини исломро сиёҳ карда худашонро мулло меноманд. Онҳо ягон одамро ба ислом, ба намоз даъват намекунанд. Хай модоми ҳамта бошад, дигар чӣ ҷои шаҳр додан шавад? Вақте ки ба мо шуморо ба намоз даъват накунанд, мо шуморо ба мисол ислом даъват накунанд ва худшонам мулло бигиранд, дар сурате ки фолбин ҷодугар бошанд, но мулло ҳам нест, ҷодугарам нест. Фақат шумо як калимаро фаромӯш накунед. Вақте ки дар ягон ҷо як кас ягон касеро ҷодугарӣ мекунад, бигӯен ҷодугарӣ кард, муллогӣ кард. Не, ин муллогӣ аз ҷодугарӣ фарқ дорад. Ин ҷодугар ҳам дар дунё ва ҳам дар охират рӯш сиёҳ аст. Охи он на мулло аст, на ҷоду аз дасташ меояд. Ассалому алайкум домлои азиз. Ба ҳамин саволи ман ҷавоб диҳед. Ба ҳоҷатхона бетоқӣ даромадан убол аст? Ман ба ҳоҷатхона даромадам, маро як мулло ҷанг кард ки бетоқӣ надаро. Рост мегӯяд. Дар яке аз фатвоҳо мо ба чашми худ дидем ки дохили ҳоҷатхона инсон бояд ки сари луч дохил нашавад, зеро ки ҳоҷатхона худ макони ҷин ҳаст ва ҷин одатш ҳамин аст ки ҳар ҷое ки агар як яъне бадани луча биёбад, ҳатмӣ дар унҷа залал мерасонад. Аз ин хотир ин соҳиби китобам ба мо ва шумо гуфтанд ки дохили ҳоҷатхона ки шуден, шумо аввал пои худат дар назди дари ҳамон ҳоҷатхона яъне шарфа бутен, то ки ҳар чизе ки бошад аз ҳоҷатхона дур шавад. Ва аллоҳумма инна наъузу бика минал хубси валхабоис, худоё аз ин наҷосате ки маро озор медиҳад, худоё ира аз бадани ман дур бисоз гуфта, бо ҳамин қадам пои чап дохили чӣ шав? Ҳоҷатхона шав ва сари худта бупӯшон. Ин беҳтар аст, барое ки зарари ҷин ба ту нарасад. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Ассалому алайкум домлои азиз. Ман аз шумо ҳаминро пурсиданиям: миллатпарастӣ чӣ гуна ҳаст дар қиёмат? Миллатпарастиро чӣ хел, чӣ гуна сазовор аст? Миллатпарастӣ дар исломи мо ва шумо нест. Ин худои мо ва шумо ҳама вақт нидо мекунад: я айюҳа ннос, эй мардум, гуфта худованд ба тарафи мо ва шумо муроҷиат мекунад. Миллат дар ислом ҳеҷ аҳамияте надорад. Хоҳ вай тоҷик аст, хоҳ вай араб аст, хоҳ вай рус аст, хоҳ вай амрикоӣ аст, касе набошад, агар имони бар худову имони ба қуръон дошта бошад, ӯ бародари мо ва шумост. Миллат дар ислом ҳеҷ аҳамият надорад. Ман надонам, Лоҳурӣ мегӯяд, ман надонам марзу бумаш аз куҷост. Расули акрам мегӯяд, ман надонам марзу бумаш аз куҷост, ин қадар донам ки бо мо ошност. Ман аз куҷо медонам ки расули акрам куҷогӣ аст, барои ман чӣ лозим? Ҳамин қадар медонам ки ӯ ошнои мост, ӯ шафоаткунандаи мост. Барои мо хоҳ миллати араб аст, хоҳ миллати тоҷик аст, агар дин надошта бошад, ӯ бародари мо нест. Ассалому алайкум домлои азиз. Як намуди шапаракро авроҳ мегӯянд ва онро орд мекунанд. Оё ин дуруст аст? Як шапараке ҳаст ки дар хонаи мо ва шумо арвоҳакш мегӯем. Вақте дохил мешавад, мо ва шуморо дарҳол арвоҳҳои гузаштамон ёдмон меояд. Яъне аз мо арвоҳҳои гузашта ҳаст. Ҳамин шапарак барои ҳамон омадааст гуфта мо ва шуморо як ёдоварӣ мекунанд. Лекин дар асл ин асл надорад. Ин арвоҳ ба манзалаи шапарак нест. Арвоҳҳои мо ва шумо хонадони мо ва шумо меояд. Арвоҳҳои мо ва шумо барои хонадони мо ва шумо, барои назорати зани худаш, фарзанди худаш, хонаи худаш, чӣ гуна муомила дар ӯ хона аст, барои хабаргирӣ меоянд. Назар мекунанд ки аз хона бар баҳри ӯ оё ягон таоме, оё ягон хайр эҳсоне, оё ду ракат намозе хонда мешавад ё на. Албатта меоянд. Лекин шумо метавонед арвоҳҳои худтона бо қадри зурраси худтон аз хайр эҳсон чикор кунед? Хушнуд бисозед. Бо намозҳо хушнуд бисозед. Ин арвоҳаке ки мегӯем, ино албатта асл надоранд. Инам як махлуқи худост. Фаслш мешавад, пайдо мешаванд, ҳар хонае дохил мешаванд. Агар бар ҳамин баҳона ҳам агар хонае ки хайр эҳсон надошта бошад, ба фикри ҳамин агар хайр эҳсон кунад, иншам хуб аст. Ассалому алайкум домлаи азиз. Дар қабр бо кадом забон савол ҷавоб мекунанд? Дар қабр чӣ гунае ки ҷумъаи пешин расули акрам фарзанди худша Иброҳима гуфт: тура мепурсанд худои ту кист? Бигӯ худои ман Аллоҳ ягона аст, пайғамбари ӯ падари ман аст ва дини ӯ ислом аст. Яъне вақте ки мо ва шумо дохили қабр мешем, мо ва шуморо дар назди мункару накир саволу ҷавоб кардан ин кори осон нест. Иншоаллоҳ ман сифати мункару накирро бар шумо дар ҷумъаҳои оянда баён мекунем ки мункару накир чӣ гуна ҳастанд. Инҷо фақат раҳмати илоҳӣ лозим аст ки худованд болои мо ва шумо раҳмати худша поён кунад то ки мо ба саволҳои мункару накир ба озодӣ ҷавоб бигем. Мункар ва накир бо забони арабӣ мо ва шуморо мепурсад, лекин худованд бар забони мо ва шумо ҳамин забонро ба осонӣ чӣ кор мекунад? Мубаддал месозад. Мо бо забони худи мункару накир ҷавоби онҳоро чӣ кор мекунем? Агар худо хоста бошад, амалҳои мо ва шумо зоид бошад, мо бандаи некбахт бошем, ҷавобшонро ба осонӣ мегӯем. Ассалому алайкум домлаи ширин сухан. Аз шумо хоҳиш дорем ки саволи моро ба пуррагӣ ҷавоб гардонед. Баъзе оилаҳое ҳастанд ки модаронашонро апа ё киянга мегӯянд. Оё дар назди худованд гунаҳгор ҳаст ё на? На, гунаҳгор намешаванд. Агар модар бигӯен, аз ҳама дар беҳтарин ҳамин аст. Падар бигӯен ё ба лафзи ҳозирае ки мо ва шумо ота мегӯем ё ата мегӯем, ино беҳтарин ҳастанд. Аз ӯе ки мисол янга мегӯен, аз ӯе ки апа мегӯен, ино албатта дар рости модар истифода кардан инҳо аз рӯи мантиқ хато ҳаст. Лекин модоме ки нияти мо нияти ҳамчун модар, ҳамчун як барои эҳтиром аст, боке надорад. Лекин хуб мешавад ки мо ва шумо оча ва отае ки дорем, калимаҳо ҳаминҳоро истифода кунем, ин беҳтар аст. Аз калимаҳое ки момашкаву аз калимаҳое ки мӯйсафед ҳазар кунед. Айб аст, айб. Ина шумо агар аз маданият ҳисоб кунед ё ки шарм кунед, ҳайфи шумори ҷавон. Хок дар даҳани ҳамта ҷавоне ки шарм кунад ки падари худша ота бигад, ё шарм кунад ки модари худша оча бигад, ё момашка, ё ки мисол мӯйсафед. Ин чи аст? Ино на маданият аст, на пешрафт аст. Ҳамон оча ва отае ки мо ва шумо доштем, ҳамчунон мо ва шумо бо ба фарзандон мерос бигзорем, ин беҳтар аст. Домлои муҳтарам, ман падару модарамро гуфтам, маро зан биде. Ӯ барои ман гуфт, рафта худат кор куну зан бигир. Оё падар ҳақ дорад ё ман? Дар баъзе аз ҳадисҳо дар гардани падару модар 4 ҳақ аст. Яке номи хуб мондан, Яке фарзандро хатна кардан, яке пеши як олим бурда таълими ислом кардан ва чаҳорум фарзанда хонадор кардан. Ино ҳаққи падар ҳастанд. Лекин имрӯз ин ҷамъият, ин шароита худи ҳамун ҷавон худ фикр кунад. Падари мо ва шумо дар замони мо ва шуморо зан дода метавонист, ки ҳама шароит омода буд. Имрӯз ин падару модари мо ва шумо боз мунтазири мо ва шумо ҳастанд. Мо худ кор кунем, худ падару модарро нон битем ва ба зами ин боз худ хонадор шем, ин беҳтар аст. Аз ое ки падару модарро мо ва шумо диққат метем, падару модарро мо ва шумо мисол ҳақҳои худмона болои ӯ мепартоем, аз ин дар хизматшон кунем, оиладор шем, дуошона бигирем, ин барои мо ва шумо беҳтар аст. Нагардем аз паси оне ки падари мо ҳақдор аст ки мара зан битад, бестем матали ӯ ба ягон кор дастдарозӣ накунем, инам хато ҳаст. Ассалому алайкум, домлои азиз. Ман саволҳоро мухтасар мухтасар ҷавоб мегӯем, зеро ки ба ҳамаи саволҳо намерасем. Ман аз шумо хоҳиш мекунам, ки ин саволи маро ҷавоб диҳед. Мо бо як рафиқам нишаста будем. Рафиқам нохунҳояшро бурида бихӯрд. Ман ба ӯ гуфтам, ки барои чӣ нохунҳоятро мехӯрӣ? Ӯ гуфт, ки ман ризқамро зери по намегузорам. Ин саволи маро ҷавоб диҳед. Албатта ин нохуне ки мо шумо аз нохунҳои по мегирем ё даст мегирем, ин ризқ нест. Ино ҳаром ҳастанд хӯрданшон. Модоме ки агар ин ризқ бошад, мешавад ё не? Ман аз шумо хоҳиш дорам, ки ин саволи маро бо пуррагӣ ҷавоб диҳед. Як бародар будааст, мумкин ки кирташ ё мумкин ки майкаш бенамоз аст ва либоси бологиш бо намоз аст. Оё намози ҳамон шахс ҷоиз мешавад? На, ҷоиз намешавад. Худо дар Қуръон мо шуморо чӣ мегӯяд? Я айюҳа алмуддассир қум фаанзир ва раббака факаббир ва сиябака фатаҳҳир. Ва сиябака фатаҳҳир. Худо мегӯяд вақте ки ту болои ҷои намоз мебарой, зикри бар ман мекунӣ, либосҳота покиза кун, либосҳо тоза бошанд, баъд ту зикри худоро бикун. Агар дар либоси шумо дар кадомиш набошад, хо рӯгиш бошад, хо тагиш бошад, бенамоз бошад, намози шумо ҷоиз намешавад. Ва фи сияби лбизлати, ҳатто ибораи мухтасара бин, мегӯяд агар либос чиркин бошад, бӯй мекардагӣ бошад, он намози мехондагӣ савоб надорад. Аз чиркуш, аз бӯи либос ҳам парҳез кунед. Агар наҷосатолу бошад ё бенамоз бошад, ба тариқи авло намози мо шумо дуруст намешавад. Ассалому алайкум, домлои ширинсухан. Илми шуморо Худо боз дучанд гардонад. Аввал ман ба бемории қанд мубтало ҳастам. Дар ҳаққи ман як дуои шифо кунед. Дуюм, баъдан оё талбандаро дашном кардан, аз хона пеш кардан гуноҳ нест? Ин корро касе кард, ки дасти расо ва бо давлат аст. Бародарое ки ба касали қанд мубтало ҳастанд, алалхусус дар ин ҷамъияти мо, дар ин маҳаллаи мо ҳам ба ин касали қанд чандин нафарҳо мубтало ҳастанд. Алалхусус ин саволдиҳанда ҳам талаби шифо кардан, Худо ҳамагишона шифои комилу шифои оҷил насибу рӯзӣ бисозад. Ва ин саволе ки кардан, оё талбандаро аз назди хона дашном дода ва аз хона пеш кардан ба зами оне ки дасти расо дорад, оё ҷоиз аст ё на? Оё гуноҳ нест? Албатта гуноҳ аст. Худо дар сураи Ваззуҳо ба мо шумо тазаккур медиҳад: ва амма ссаила фала танҳар. Шумо вақте ки талбандаи хонаи шумо ворид шуд, шумо болои талбанда гапи сахт нагин, яъне дар талбандаро дашном натин, талбандаро аз назди дарвозаат пеш накун, балки чикор кун? Агар дастат расо бошад, чизе бар ӯ ато кун. Агар либоси зиёдатие дошта бошӣ, бар ӯ ато кун, то ки либоси баданша нав кунад. Шарт нест, ки ту ба ҳамин 10 дираму 20 дирам ҷон таъзаму кас ба зами давлати доштагиит ту халос кунӣ. Агар метавонӣ, ҷавонмардӣ кун. Худо давлата бар ту додааст, баҳри ин додааст, ки дасти як талбандаро бигирӣ, дасти як ҳамсояро бигирӣ, дасти як толиб илма бигирӣ, барои як бародарат як китоб бихарӣ. Барои ҳамин давлата додааст. Давлат барои чӣ дигар ҳаст? Расули акрам чӣ мегӯяд дар ин ҳадиси муборак? Мегӯяд, ҳар вақтое ки, агар матнҳои арабиша намегум, Абу Ҳурайра ривоят мекунад, вақте ки инсон саҳар аз хоб бедор мешавад, ду малоикаи болои хонаи ҳамон шахс мефарояд. Яқулу аҳадуҳумо, яктаи ҳамин малоика чӣ мегӯяд? Аллоҳумма аъти мунфиқан халафан. Худоё, агар ҳамин бандаи ту хайрандеш бошад, ҳамин бандаи ту дастдарозӣ кунад, ҳамин бандаи ту сахӣ бошад, худоё, агар як сум ҳамин банда сарф кунад, дар ивазаш 700 сумаш ато кун. Ва яқулу лахар, лекин малоикаи дуюмаш чӣ мегуфтааст? Аллоҳума аъти мумсикан талафан. Парвардигоро, агар ҳамин бандае ки давлат дорад, ҳамин бандае ки савлат дорад, агар ҳамин бахел бошад, дастдарозӣ накунад, талбандаро аз назди дар биронад, дастдарозӣ ба сӯи ҳамсоя накунад, худоё, ин мумсик аст, ин бахил аст, молиро талаф битеҳ. Ин дуои малоикае ҳаст дар ҳаққи одаме ки бахил аст. Аз ин хотир ҳеҷгоҳ мо шумо бахилиро пеша накунем. Зару неъмат акнун биде, кони туст. Саъдӣ мегӯяд дар бӯстонаш: зару неъмат акнун биде, кони туст, ки фардо берун зи фармони туст, ки фардо аз дасти ту меравад. Ин ту имрӯз болои ин мол ту сардорӣ дорӣ, ҳамин рӯз бите. Ба дунё тавонӣ уқбо харӣ, бихар, ҷони азиз, варна ҳасрат хӯрӣ. Бар ҳамин дунё ту метавонӣ, бар ҳамин молу авлод, чизу чорат метавонӣ, ки охирата бихарӣ, ту бихар, ки фардо пушти даст мегазӣ, дигар фоидат намекунад. Барои ҳамин, албатта, ин давлатдориам ғанимат аст, ин камбағалиам худаш як ҳолате аст, ки тез гузарост. Ман ба шумо як ҳикмати худоро мегӯм, ёдам омад. Анис илмуъминин гуфтагӣ китобе ҳаст. Дар ҳамон Анис илмуъминин чӣ мегӯяд? Мегӯяд, як рӯзе мисли ҳамин саволи бародар кардааст, як зан бо ҳамроҳи шавҳар дар пешшон, мегӯяд, мурғи бирён буд, таом мехӯрданд. Ба ногоҳ як фақире, як талбандае дари онҳоро куфт, дари онҳоро тақ-тақ кард. Иҷозати дохилш доданд, дохил шуд. Омад, нигоҳ кард, ки ин зан ва ин шавҳар ҳарду дар пеш мурғи бирён доранд, хӯрда истодаанд. Зан, мегӯяд, ба ҷониби он шавҳар чӣ гуфт? Шавҳар гуфт: ин одам талбанда аст, ин фақир аст, чӣ хуб мешавад, ки ҳамин мурға пеши ӯ бигзорем. Мо ку давлат дорем, савлат дорем, фардо боз мехӯрем. Шавҳар чӣ гуфт? Шавҳар, ки одами бахил буд, одами тангдаст буд, гуфт: ин талбандаро аз хона берун кунем. Талбандаро аз хона берун карданд. Замонҳо гузашт, ҳикмати худост, чандин сола, мега, аз байн гузашт. Ҳамин марди сарватманд давлаташ аз дасташ рафт, фақир шуд, гадо шуд. Зан, ки тоқати бар бемолии ин шавҳар накард, ба бедавлатии ин шавҳараш тоқат ки накард, гуфт: шавҳар, мара талоқ бите. Шавҳар талоқш дод. Аз дасти ин, мега, шавҳар берун шуд, рафт ва як шавҳари дигар, мега, дар никоҳи худ даровард, ки ӯ хеле ба давлат буд. Рӯзе, мега, дар ҳамон хона нишаста буд ҳамин зан бо ин шӯи нави ба давлаташ, мурғи бирён мехӯрданд. Ба ногоҳ, мега, як талбандае дохил шуд. Талбанда дохил шуд, тақтақ кард, гуфт: чизе бар ман ато кунен. Ин шавҳар, ки одами сахӣ буд, худотарс буд, гуфт: зана, гуфт, ин мурғи бирёна бурда ба дасти ҳамин одами талбанда бидиҳ. Бурд, мега, болои лалию дар дасти ҳамин талбанда ато кард ва, мега, гиря карда ба пеши шавҳарш омад. Шавҳар гуфт: барои чӣ гиря мекунӣ? Барои ҳамин як мурғе, ки мо дар роҳи худо хайр кардем? Барои ҳамин гирья мекунӣ? Зан гуфт: на, гирьяи ман барои ин аст, ки ҳамин шавҳари ман буд, ҳамин ҳамун шавҳари ба давлате ки ман доштум, имрӯз ҳамин назди ман бо ба дарвозаи ман талбиданӣ омад. Ин шавҳари нави ба давлаташ чӣ гуфт? Гуфт: тааҷҷуб накун ту, эй зан, ҳамон марде ки дар хонаи шумо талбандагӣ даромада буд, ҳамон ман будум, ҳамон ман будум, хонаи шумо дохил шудам, бар ман мурғ надодем. Ҳикмати худоро бубин, ҳикмати худоро бубин. Ба давлат маноз, ба меҳнат малол, ки ин ҳар дуро зуд аз завол. Ба давлат нозидан лозим нест, ба фақирию тангдастӣ нозидан лозим нест. Барои чӣ? Барои фақирие ки шумо дорин, барои ин дар ҳар ҷо арзу шикоят накунед. Мегӯяд, ки ин ҳар дуро зуд аст завол. Инҳо зуд аст, ки ё давлатдор бедавлат мешавад, ё одами фақир ба давлат мешавад. Ҳазрати Саъдӣ гуфтанд: ҳамин аст расми сарои дурушт, гае пушти зину гае зин ба пушт. Ин дунёро қоидааш ҳамин аст: гае болои зин саворӣ, гае зин дар пушти ту ҳаст. Барои ҳамин ҳеҷ гоҳ ҳар касе ки пеш шумо даст дароз мекунад, Худо шуморо диҳанда кунад, ҳеҷ вақт гиранда накунад. Шумо битин, чизе дорен, ато кунед, иншоаллоҳ Худованд хайр давлати шуморо зиёд мекунад. Пайғамбари мо шумо ба Худо қасам мехӯрад: валлази нафси Муҳаммад бияди, қасам бар он зоте ки ҷони Муҳаммад дар дасти ӯст, ма нақаса мола абдин бисадақа. Агар касе ки дар роҳи Худо садақа мекунад, ба Худо қасам, гуфтанд Муҳаммад, ки моли ӯ кам намешавад, моли ӯ зиёд мешавад. Ассалому алайкум, домлои ширинзабон. Оё чунин талоқ дуруст аст, вақте ки зан ҳомиладор бошаду дар бистари беморӣ хоб бошад ва шавҳар ба асабоният ва ба маҷбурии волидайн ӯро бе ягон шоҳид се талоқ мекунаду зан ба ӯ саволу ҷавобе намедиҳад, мард аз беморхона баромада меравад? Яъне як мард будааст, занаш дар беморхона хоб будааст, падару модараш маҷбур карданд, ки ҳамон зана талоқ кун. Ин ҷавон рафтааст, бе ҳузури шоҳид зана талоқ кардааст. Албатта, талоқ мешавад. Дар талоқ кардан шоҳид шарт нест. Дар никоҳ кардан шоҳид шарт аст, лекин дар талоқ кардан шоҳид шарт нест. Ҳатто агар ту метавонӣ, ки ба хат бинависӣ, ки мисол ба оилаи худат, ки ман тура се талоқ кардам, талоқ мешавад. Барои ин дар талоқ кардан ҳеҷ вақт кӯшиш накунед, саросима нашин. Талоқ кардан бисёри бисёр як кори нохубе ҳаст. Расули акрам мегӯяд: абғазу лҳалоли ила ллоҳи атталоқ. Бадтарини ҳалолҳо ба сӯи Худо ин талоқ аст. Ҳеҷ гоҳ талоқ накунед. Дар талоқ кардан арши илоҳӣ, мегӯяд, дар ҷунбиш медрояд. Ҳеҷ гоҳ ҳеҷ падару модар тавсия ба талоқ натаҳед то ҳадди имкон. Имрӯз бубин, талоқ метан, фардо мебинӣ, ки ҳозир шудан, пушаймон шудем, нафаҳмидем. Баъд аз пайи фатвоковӣ мешаванд, баъд дигар мулоковӣ мешавад. Чӣ лозим? Як зиндагии ҳалоли хута ва зиндагии ҳаром чӣ кор мекунӣ? Албатта, олуда мекунӣ. Ҳеҷ вақт ба талоқ кардан шумо саросима нашед. Як саволи дигар ҷавоб мегӯем ба ҳамин. Ассалому алайкум, домло. Марде ба талоқи зан қасам хӯрд, гуфт: ман ба занам хонадорӣ накунам. Ба се талоқи зан қасам хӯрд, зан ҳайз дид. Агар ба қасам мехӯрӣ, ки занам се талоқи фалон корро накардам, дар асл карда бошӣ, зана талоқ шидааст, фарқ надорад. Шумо ба зан талоқ қасам ки хӯрден, зантон талоқ мешавад. О, чӣ лозим? Қасам дигар нест, фақат бояд ҳамин зан талоқ мо шумо қасам бихӯрем. Фарқ надорад, ӯ ҳайз мебинад, ӯ зан ҳомиладор аст, ӯ зан бача мезояд ё ду бача мекунад ё се бача мекунад, чанд таи бикунад, талоқ талоқ аст. Лафзи талоқа гуфтӣ, зан талоқ мешавад. Дигари бача кардани ӯ, ҳомиладор будани ӯ, ҳайз дидани ӯ, ино ҳеҷ ба лафзи сареҳе ки аз забони мо шумо мебирояд, ҳеҷ дигар таъсир надорад. Боз таъкид мекунам ки дур бошен, талоқ накунед, то ҳадди имкон ғазаб кунед. Агар яке мабодо ягон кор, ягон муҳимоте биромад, майлаш ягон ғазабу ягон кори, мисол ягон одоб аст, адаб додан аст ё ягон кори дигарро пеша кунед, лекин талоқ натиҳед то ҳадди имкон. Худо оқибати ҳамаи мо шуморо ба хайр бисозад. Аз савоб ва самараи ин амри маъруф ва наҳй аз мункар Худоё номаи аъмоли мо шуморо пур аз савоб бисозад. Муродҳо ва матлубҳое ки дар дил дорен, Худоё бо фазли карами худаш баровардаи хайр бисозад. Ин бародаре ки дар инҷа хайр карда, ба умеди оне ки дар ҳаққи модаршон дуо кунем, Худо модарша раҳмату мағфират, гӯрша пурнур бисозад ва фарзандоша Худо умри дарози бо баракоти бо тавфиқ насибу рӯзӣ бисозад. Раббана ифтаҳ байнана ва байна қавмина билҳақ ва анта хайрул фотиҳин бирахматика ё арҳамар роҳимин. Хайри эҳсонҳое ки дар инҷа шидааст, инҳоро Худои меҳрубон ба даргоҳат мақбул бисозӣ. Ва моҳи мавлуди пайғамбари Худост, ин бандагони хайри эҳсон кардагиро Худоё ба шафоати пайғамбарат муваффақ бисозӣ. Раббана ифтаҳ байнана ва байна қавмина билҳақ ва анта хайрул фотиҳин бирахматика ё арҳамар роҳимин. Саволҳое ки боқӣ мондааст, иншоаллоҳ мебинем ҷумъаи оянда кунӣ бо шояд ба ҷумъаҳои ояндаш боз як савол ҷавоби дигар иншоаллоҳ ташкил мекунем.